Bardaron اینجا номер границ ҳаме гӯя шербачо номерои Акай Алиҷонай. Акай Алиҷон бигем ки ай канали бобои лангари гирифтагӣ бепул граница мебара миёратон шербачо. Арзон мегира мебара миёратон шербачо. Салому алейкум бародари азиз. Умедворам ки хубен, сог саломатен, зинда бошен шербачо. Аз души барои падешкатон гаптон надорам, зинда бошен шербачо. дар як масъала гуфтум суҳбат кунем камтар шерои нар яна эҳтиёҷ бошен. Шербачо аввал бигӯм подписатсара фаромӯш накунен по-братски бародаро. Лайк комментариятона фаромӯш накунен. мерем масъалае ки ҳамин кор чӣ хел гузашт. бародаро ҳамин масъалае ки дакмӣ надорен кадомит ки дакмӣ надорен шербачо мақсад мебурем беранда ё ки дар ягон ҷо яке меқапантон асад млесо яке мабудои мехудоа ки софи соф ҳамин марда пеши ҷувонмард пеши номард набара ки хитонира прекрасно медонен шерои нара о мега ку худо яке ай балинсав яке ай млеса нигаҳ бидора. бароям шербачо вақте ки меғалтен шерои нар вақте ки меғалтен илтимос спорид накунед қашон. ма дидам да бисёр спорид мекунан гап нест маладес қантона бизанен. ма мекунам инагда ма мекунам но когда можно да но накунен шербачо. ҳамин масъалае ҳастае ки шербачо меғалти ку дига пад ними охи любой зора усбиста любой сума мегӯиш ба калад намегира. бароям қадар шербачо ма ҳамин ҳодисада шоҳиди зинда будем ки мақсад ҳамин кор чӣ хел шида па дига ака мега ҳамин биза мега чигиш ки кади мега ба дарми чид мепараку ака мо ҷура ҳам хели шидагием такмин ки надошта бошӣ баъд ҳамин ғалтиди ҷура дига тамом дига мега мебарматака дига ягон умроҳ надорӣ. бароям қа шерои нар ғалтидин спорид накунед. ҳамин ба диле чизе ки мегӯиш бугӯш. ҳамин ба диле чизе мегӯиш бугӯш. неки ҳамин бугӯш ба диле ҳамин даҳанат ҳамин лабат наҷимба. кӯшиш кун ки ҳамин лабат наҷимба. муомилаи хуб кунен. ма просто барои худтон мегӯм да бародаро. муомилаи хуб кунен. муомилаи хуб кунен. иншоалло ки олибо темболи омади ҳамин чияй соли навай гарени сахтае. ма ку 24 соат дар ҳамин дуруни метро петрофер мегардам. неки гарени бисёр ҳай. хеле бисёраш ҳамин чотка бигарден сағирачо ҳамин нӯширгӣ томошава як нигаҳ мекуням раҳмати мумай маворе ҳамин лави калуша ҷиқидай рафта истай конечно баъд меқапа тра нақапа мара биқапа. ҳамин корои усолинара партоин ҳамин корои усолинатна партоин ҳамин туфличата ҳамин красовкичата як майда тоза аки симпатични бра ягон кас намеқапад ягон кас ягон гап намега. маг редка бароям қа шерои нар ҳамин масъалада эҳтиёҷ бошед. ма ҳамин корда нигаҳ кардам меғалтанда бисёр меғалтанд. якча видео кардам ма гуфтам мерам гуфтам гап мезанам ки просто набудохи дига документом набуд расти гапам документом дар дастам набуд. ма рвпда падават карги будам документом дар дастам набуда. бароям қа шербачо бо эҳтиёҷ бошед ҳамин масъалада. худо нигаҳбонтон боша.